салом тамошобиёни азиз, варзишдӯсторон ва нафароне ки субҳи худро бо машқи бадан оғоз мекунанд. махсус барои шумо барномаи навбатии ману варзишро пешкаш мекунем. ману варзиш чӣ нави барнома аст? наврҳои шуғли одамон ба варзиш, ҷамъи шӯхиву ханда дар натиҷа мешавад ана ҳамин барнома. меҳровари кишвар ҳастам дӯстони азиз ва сар мекунем. барномаро аз як видеои дохилӣ оғоз хоҳем кард ки онро Федератсияи футболи Тоҷикистон машҳур ба тамоми Осиё кард. дар ҷараёни яке аз бозиҳои оддии дӯсторон як даста комбинатсия иҷро мекунад ки тамоми тамошобинонро ба ҳайрат меорад. ин видеоро ҳатто дар саҳифаҳои расмии худ Конфедератсияи футболи Осиё низ паҳн кард. дар кишвари мо ончунон футболро дӯст медоранд ки дар баъзан ҳолат бозии ҳаваскорон аз футболбозони касбӣ кам фарқ мекунад. пеш аз эълони реҷаи карантин маро ба як маърака даъват карданд. меравам мебинам Матиас де Лигт нишастааст. пас аз оне ки ин видео дар интернет паҳн шуд, арӯси де Лигт ки модел аст бо ӯ каме корҳои фаъолиятдаҳӣ анҷом дод. баъдан де Лигт бо интишор кардани видеои навбатӣ навишт: ман дарсро омӯхтам. ва акнун каме ҷои ҳазл. вақте дар хона хӯрок мехӯрӣ? ва вақте ба хостгорӣ хонаи духтардор меравӣ. яке аз дағалтарин футболбоз дар таърих Эрик Кантана ба ҳисоб меравад. собиқ футболбози Манчестер Юнайтед. ӯ 78 зиёдатӣ намекард. рақибро маҷрӯҳ кардан, мухлисро лату кӯб намудан барои ӯ ҳеҷ мушкиле надошт. аммо аз ҳамаи воқеаи хотирмон санаи 25 январи соли 1995 дар бозии зидди Кристал Пэлас ба қайд гирифта шуд. Кантана дар рафти бозӣ корти сурх гирифт, аммо ҳодиса пас аз ихроҷ гардидан аз майдон сар шуд. вақте ки майдонро Кантана тарк мекард, ӯ мухлисеро дид ки дар давоми бозӣ ӯро бисёр таҳқир мекард ва қасдашро чунин гирифт. барои чӣ ман ин мавзӯъро оғоз кардам? ба фикрам ки ман наврҳои кӯдакии ӯро ёфтам. ҳиндустон вақте дар бораи ин кишвар гап меравад, ба сари шумо чӣ фикр аввалин шуда меояд? проблемаҳои демографӣ, сурудҳо ва рақсубозӣ дар филмҳо ва ё саҳнаҳое ки танҳо дар ақли коргардони ҳиндӣ метавонад пайдо шавад? ба фикри ман онҳо воқеан аз ҳама дида фарқкунанда ҳастанд ва ҳатто футболро дар ҷойҳои барои одамони оддӣ ғайриимкон бозӣ мекунанд. барои чӣ онҳо дар ин ҷо бозӣ доранд? наход ҳамин қадар одам футболро дӯст дорад ки набудани майдон монеа шуда натавонад. Yes, we love football in India. Yes.
ман ҳамеша таъкид мекунам ки машқ кунед, ба толорҳои варзишӣ равед. Дар кишвари мо яке аз риштаҳои дӯстдоштаи ҷавонон гӯштани тарзи озод ба ҳисоб меравад. ҳеҷ кас нагуфтааст ки аз шумо ҳатман чемпиони олимпӣ мебарояд, аммо дар ҳаёт усулҳояш ба кор мераванд. футболбозони Вест Хэм Деклан Райс ва аз Челси Мейсон Маунт солҳост ки рафоқати наздик доранд. дӯстон ҳамеша болои якдигар ҳазлу шӯхӣ мекунанд. Мейсон Маунт низ аз фурсати муносиб истифода бурда Райсро сахт тарсонд. не, ҳеҷ касро натарсондааст. ба мухлисони Барселона Трент Александр Арнольд дар назди байрақчаи кунҷи майдон даромадааст. ба собиқ дарвозабони Ливерпул Лориус Кариус финали Лигаи чемпионҳо зидди Реал Мадрид. ба мухлисони Ливерпул ки имсол ҳам дар Англия чемпион намешаванд. чӣ тавр чизи форамро бо манфиат истифода бурд? Дуглас Коста роҳи ҳалли моҷароро ёфтааст. ин барномаро метавон дар тамоми намуди телефон насб кард. ба шумо низ тавсия медиҳем ки бо чунин тарзи ҷолиб худро дар ҳолати хуби ҷисмонӣ нигоҳ доред. падарон маҷрӯҳ кардани кӯдакони худро идома медиҳанд. на ин ки зӯроварии хонагӣ аст, балки нохост. ба ин падар бошад бо чунин зарба ҳатто Роналдоу Бекхэм ҳасад мехӯранд. дада биед ба як навор мутаваҷҷеҳ шавем, баъдан идома медиҳем. No, Eddie, mano, me está cortando toda la oveja, Eddie, mano. Инак савол. Ба фикри шумо ки гӯспандро қайчӣ дорад? Суарес, Кавани, Триппиер ё Обамеянг? No, Eddie, mano, me está cortando toda la oveja, Eddie, mano. Cavani, no me corté las ovejas, hermano, no me las corté las ovejas. Эдинсон Кавани дар деҳаи серои шаҳри Сальто дар кишвари Уругвай ба дунё омадааст ва дар вақти карантин маҳз ба ҳамон ҷо баргашт. Азбозӣ мекард, алафдарав, хулас ба иқрори худи ӯ дар табиат вақтгузарониро дӯст медорад. акнун ӯ метавонад ба ками як моҳи дигар он ҷо истад. чемпионати Фаронса ку лағв гардид дар ин мавсим. акнун ба якчанд наворҳои дохилӣ таваҷҷӯҳ мекунем. Азамдин Порсо, ҷавони 17-солаи тоҷик, феълан дар шаҳри Дортмунди Олмон қарор дорад ва видеои худро маҳз аз ҳамон ҷо равон кардааст. Бё. барои толибилмон чанде пеш таътил эълон гардид ва кӯдакону наврасон вақти худро ҳар гуна сипарӣ менамоянд. Сафарзода Бенямин ва Анваршозода Саваш аз шаҳри Кӯлоб беҳудагардӣ надоранд. таътили тобистона дар хона. акнун ба видеое нигоҳ мекунем ки аз ҳама бештар ба ман писанд омад. Рақобати тейквандо аст. муаллиф Аслам Усмонов. ва бахши махсусе ки ба шумо зиёд писанд омада буд. бахши дард, бахши азоб, бахши азият.
Намасад Фоиз, ҳеҷ гап нашудааст, мансоз. Филми боздоштнашавандагонро дидаед? Боздоштнашаванда ана ин духтарак аст ки қоидаҳои варзиш барои ӯ ягон муҳимияте надоранд. Ӯ худ қоида аст. ту чӣ бо домоди ман гап задаӣ? дӯстони азиз, дар ҳаминҷо тамом. Сипос барои диққататон. Вақтҳои охир аз ҳад зиёд мухлисони барнома наворҳоро равон мекунанд, аммо барои қаҳрамони барнома шудан видеои шумо бояд ки фарқкунанда ва ҷолиб бошад. рақамҳои барнома 24 соат 7 рӯз дар як ҳафта барои шумо фаъол ҳастанд. видеои худро ҳаминҷо равон кунед. аммо наворҳо бояд муаллифӣ бошанд. инсон бидуни варзиш ба мисоли соати беақрабак, тапончаи бетир ва принтери беранг ҳеҷ аст. меҳровари кишвар будам бо шумо. То дидори баъдӣ аз паси варзиш мешавем. хайр.